онҳое ки аз сафедшавии пӯст азият мекашанд, доруҳои ширкати мо барояшон хеле ҳам муфид аст. пигменту таблеткаҳо ва мазҳо давои бемории шумо ҳастанд. барои табобати бемориҳои писариязу мазу собунҳо низ дорем. барои буғумдарду ревматизм бошад, доруҳои табобатӣ пешниҳод месозем. инчунин барои нараку доначаҳои рӯйро гум кардан ва ҷинҷи рӯйро бартараф сохтан аз доруҳои ширкати соҳсавдо истифода намоед. имрӯз мо таҳиягарони канали Меҳроб Про аз ҳаёту зиндагӣ яке аз чеҳраҳои маъруфи кинову театри Туркия Пулод Алендор ки номи асосиаш Наҷот Шашмаз аст маълумот хоҳем дод. Наҷот Шашмаз 15 декабри соли 1971 дар наздикии шаҳри Анқараи давлати Туркия ба дунё омадааст. Наҷот пас аз хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳояшро ба бахши туризм месупорад, вале истеъдоди худодаш мисли чашмаи софу зуроре ки дили сангҳои хурро шикофта мебарояд ҷӯш зада билохира ӯро ба олами ҳунар овард. наҷот дар радифи нақшофарӣ боз чандин шуғлҳои дӯстдошта дорад. вақте холигӣ ёбад ҳатман коғазу қалам ба даст гирифта шеър менавизад, яъне шоир низ ҳаст. шашмаз инсони боимон аст ва эътимоди қавӣ дорад ки шӯҳрати ба даст овардааш аз меҳрубонии худованд аст. аз хӯрданиҳо панирро дӯст медорад. наҷот то ба мақсад нарасад орому қарор намегирад. барои ба ҳадаф расидан вай тамоми ҳастиашро ба кор мебахшад. талошу ҷустуҷӯҳои ҳунарманд самараи дилхоҳ доданд. баробари ба фурӯш баромадани Водии Гургон номи Наҷот Шашмаз аз ёдҳо рафт ва ба ҷои он Пулод Алендор пайдо шуд. акнун ҳатто дӯстони наздикаш наҷотро дар кӯча бинанд Пулод гӯём садо мекарданд. сериали Водии Гургон на танҳо дар Туркия балки дар нисфи дунё тамошобин пайдо кард. акнун тез журналистон аз шабакаҳои машҳуртарини олам ба суроғи нутқи Наҷот Шашмаз омада аз рӯзгори Пулод Алендор барномаҳои ҷолибу рангин таҳия менамуданд. Пулод Алендор наҷотро чунон машҳур кард ки аз сараш борони сценария меборид. аз ҳар гӯшаи дунё коргардонҳои машҳуртарин ба наҷот занг зада ӯро барои ҳамкорӣ дар филмҳои нав ба навашон даъват менамуданд. вале Шашмаз дар назди ҳар як кинематографист шарт гузошта мегуфт: филматон характери фашистӣ ва зӯроварӣ дошта бошад, беҳтараш ба умедӣ бо ман шартнома бастан нашавед. ман дар филмҳое ки бадкирдоронро меситоянд нақш намебозам. нақши Пулод Алендор ба Наҷот Шашмаз шӯҳрату маҳбубият оварда бошад ҳам ин ҷавони ҳунармандро душмандор кард. пас аз ба фурӯш баромадани Водии Гургон дар тамоми дунё наҷот дигар осуда зиста наметавонист. мухолифони ҳукумат барои ба воситаи Водии Гургон сирру асрори онҳоро фош намуданаш актерро бад дида пайти муносиб меҷустанд то ба вай зарар расонанд. наҷот маҷбур шуд ки муҳофиз гирад, зеро дар сари ҳар як қадам душмани рӯбарӯяш баромада метавонист. ба ин ҳама эҳтиёт ва ҳушёрии душманон чандин маротиба қасди ҷони ҷавонаш намуданд. ягона актере ки ба танаш 5 тир хӯрдааст ва намурдааст офарандаи нақши Пулод Алендори машҳур Наҷот Шашмаз аст. имрӯз ӯ чӣ ҳол дорад? чӣ зиндагӣ дорад? яке мегӯяд ки Пулод Алендор дар айни офаридани филме аз тири душманонаш ба ҳалокат расидааст. дигаре мегӯяд ки Пулод Алендорро дар роҳ бо мошин ҷиқида маҷақ гарониданд. савуми идеяи дигар дорад. мегӯяд ки барои Пулод Алендорро дар ҷои ҳодиса. севуми ақидаи дигар дорад. мегӯянд ки Наҷот Шашмазро ҷонашро ба лабаш оварданд ва ӯ маҷбур шуд ки тарки Туркия намояд. касе ба ин саволҳо то ба ҳол посух нагирифтааст. тамошобинони азиз, мо имрӯз сар ба сомонаҳои интернетӣ зада аз ҳаёту фаъолияту зиндагиномаи Пулод Алендар маълумоти ҷолибе пайдо намудем. дар Туркия номи Наҷот Шашмазро дар радифи сарватмандтарин сокинони кишвар ба забон мегиранд. ӯ аз Туркия нарафтааст. касе ӯро таҳдид ҳам накардааст. ҳатто ба садама ҳам гирифтор нашудаасту касе бо тири душман ӯро аз дунё маҳрум накардааст. наҷот ба ғайр аз даромади калоне аз филми Водии Гургон ба даст овардааш боз чандин ширкатҳои тиҷоратӣ муваффақ дорад ва бо меҳнати ҳалол соҳиби бӯстонсарову қасрҳои бошукӯҳ ва ҳатто меҳмонхонаҳои шахсӣ аст. ба ин ҳама дороии марди булҳавасу духтарбоз нест. ҳамсараш Нагеҳанро аз сидқи дил дӯст медорад. зандориашро дидаву дониста ба вай изҳори муҳаббат мекунанд, бо чашми нафрат наменигарад. ин буд ҳақиқати зиндагии имрӯзаи Наҷот Шашмаз ки мо ба шумо маълумоти тоза пешниҳод намудем.